дуруд бинандагони азиз, барои шумо як хушхабар дорам. Аз шабакаи ютубии Нигоҳи Нав, сомонаҳои медиасавод TJ ва factcheck.tj мо тасмим гирифтем ки барои шумо чанд навори омӯзишӣ пешниҳод намоем, яъне видеоурок дар наворҳои омӯзишӣ қадамҳои далелсанҷӣ, яъне фактчекро барои шумо меомӯзем. Ин барои чӣ зарур аст? Бо омӯхтани қадамҳои далелсанҷӣ дониши расонаии шумо зиёд мешавад. Шумо имкон пайдо мекунед ки хабарҳои дурустро аз хабарҳои бофтаву фейкӣ фарқ карда тавонед. Аксу видеоҳои сохтаву фейкиро муайян намуда тавонед ва дар интернет тарзи дуруст ҷустуҷӯ намудани маълумоту иттилоотро омӯзед. Яъне шумо тарзи дуруст истифода намудани интернетро меомӯзед, ҳамчунин барои худ тӯҳфа мегиред. дӯстони азиз, пас аз 2-3 рӯз навори аввалини омӯзиши мо барои шумо пешниҳод карда мешавад. моро пайгирӣ кунед, дониши расонаию интернетии худро сайқал дода соҳиби тӯҳфа шавед. Худоҳафиз. You